Салом алейкум бародарон, салом алейкум дӯстон, салом алейкум подписчикони arxu.ru. Марҳамат ба канали arxu.ru. Саволои бисёртар нависем дар бораи криминал. Накунуз дар бораи криминал гап мезанем. Чанд саволе ки додагиен мана даҳта карда мисоли гап ба ёда ҷавоб метавам, барои чӣ ки саволое ки навистем охир ба ёда ҷавоб доданам дар ин намедонам дар чӣ мумкин нест. Ман чӣ хел мисол дар он саволои шумо ҷавоб метавам. Як саволе метиҳем ки мисоли гап ҳамин кора кардан мумкина ё не? Конечно мумкин нест. Биё кам мегзарем аввал дар ҳамун қисми якумтон мисоли гап қисми якуме ки саволи шухтон аст дар бораи шпана, дар бораи бродяга, дар бораи авторитет, дар бораи вор закон, дар бораи ҳамин законигоҳ, дар бораи ҳамин мисол камтара бо видеоам рӯи кардагием подша тамошо кардам ҳамёра. Шпана гуфта чира мегӯям? Шпана гуфта дар криминал ҳамин хелаки шпана гуфта ҳамон милки варишки да ҳамон одамои бод ҳам малолеткоан основное да ҳамин дохил мешаванд. Шпаное ки мисоли гап малолетка ин ҳамин бачаҳои ёшанд дар мисоли гап дар дуздӣ ва ҳам хеле коро мекунанд. Ёра мисоли гап шпана мегӯянд. Шпана мисоли гап ба синну солҳои калон рафтагӣ ё ки ба синну сол ба корам калон рафтагӣ ёра шпана гуфта наметавонем мисоли гап. Вақте ки мисоли гап камтар мисоли гап бо болотаранд. Бродяга мисоли гап бродяга мака звучит мекуна ҳамин хел ки чем разница. Бродяга ҳамин ёфтагиша мегира, короче ҳамин дуздиам мекуна ҳамаи чира подряд мегира. Ёфтагиша мехӯра мегарда, короче ҷамъ кардан ягон киста ягон инсонда удилит кардан камайда чишон бродит кардан мегарда по жизни мисоли айда положенная ҳам хел омадагӣ ҳам хел меравад. Неким ки шпана мисоли гап бродягам авторитетам ино ҳамаш дар ҳамин криминалния мир мисол гап дар ҳамин чӣ дохил мешавад. Ҳамаш якчия. Вор гуфта хай аммо мисол гап ина қисми чорум бо авторитет. Авторитет ҳамин инсоноеро мегӯянд ки уже зинаи боло рафтагиай чанд зиёда мисол гап чанд бачаҳо дора мисол бачаи ёш мисол гап то 50 каса то 60 каса мисол гап ёша дар ҳисоби авторитет мешавад. Ай 20 боло дар ҳисоби авторитет мешавад. Барои чӣ ки 20 одам дора, он 20 одами бай бо 20 одами дига дора. Ҳар як касаш ё дар ҳисоби авторитет мешавад. Ёра мисоли гап ман фақат ба криминалния гуфтаистам бачаҳо. Барои чӣ ки авторитет гуфта мисол гап як хел инсоне ҳастанд ки бизнесментан мисол гап авторитетшон мегӯянд ё дохил намешаванд авторитет. Авторитет мисол гап ман ба закони мисол гап криминал шумора фаҳмодаистам. Инсоное ҳастанд ки мисол гап хеле пулдор ҳастанд, мисол гап инсоне ҳастанд бизнес мекунанд. Ҳои авторитет я бачавай сумушам хеле ва чандта мошин дорад, 200 мошин дорад. Худ агар 1 миллион мошин дошта бошад вай дар ҳисоби авторитет намедрояд. Вай просто бизнесмен на ҳисоби коммерс мешавад. Барои ҳамун қам ёра камтар гуфта санакнем. Вор гуфта дӯст мисоли гап. Вор ин хеле дӯзда. Вор ҳамин хелае ки ҳамаи чира подряд намедӯзда. Барои чӣ ки вай мисол основной медӯзда вай уже баромадаги ҳамун сини мисол гап шпана сар кардаги бродяга сар кардагам рафта основноиш мисол гап точкаш ҳамее ки вай подряд ҳамаи чиро намедӯзад, дӯздӣ намекунад. Мисол гап ай камбағалу мисоли гап ай хеле бачаҳое ки мисоли гап деҳқон ҳастанд ай ё дӯздӣ намекунанд тамоман. Ай одамое ки мисол гап коргаранд ай коргаро дӯздӣ намекунанд. Ёда вообще мумкин нест по жизни положенная. Фақат ай ҳамон инсонои мисоли гап дӯздӣ мекунанд мебардоранд ки ай одамои сумдор ҳаст, ай он одамо барои вай ёра мумкин аст. Акамаи корое ки ҳаста ё уже гузаштагиан тамом дига хеле гапон неста ёзи. Ай вайёра медӯзданд. Баъд ай любой касе ки мисоли гап заниматься мекунад коммерс
любой кас ва ё мегиранд. Баъд барсет нишник мисол гап нависем барсет нишник ама хушам дар ҳамун чи вора ёхи барсет нишникҳо мисол основной я грузино мекунанд мисол гап дар тарафи Россия барсет нишник мекунанд хамун барсет кора мезананд охи ё дар ҳисоби мелкиян мисол гап дыздое ки мисол гап дар он уровни ҳастанд ва ё хеле мелчи мисол гап чиро намедасанд. Баъд агар дыздиам кунӣ яке гуфта намеша ягон калонсола мисол гап пенсионера барои ин спрос мешавад ё намекунанд. Барои вор закон шидан мисол гап ба коронара омадан ин уже ҳамаи ҳавиё мегзари то ба коронара ки рафтак мисол гап уже корона ки диватакат креститиш карданд вай тамом дига айвайра словая боло дига нест вай да мисол гап вай худаш уже закони кард вай ҳамаи чира мисол гап вай решат мекунад мисол проблеморам решат мекунад чё можно чё нельзя короче ҳамаша худшонала решат мекунад. Ман шуморо ёро ҳамара коротка када гап задастам акн агар ёро видеора мисол гап ҳази ҳами шпана сар кунем ман як 20-30 та видео кунам тамом намешавад кори шпанара ё ки мисол гап ин ай брадияг ё ки авторитет агар майра гап занам мумкин ки ранги кино бо ин сериал бишавад авторитет мисол гап ай ҳамаша зиёда ай чи сар мешавад ба чи тамом мешавад. Ман шуморо мисол гап коротка гуфта ҷавоб додистам. Барои мисол гап вор закон кадоме ки корона дорад барои ҳамин мисол гап бисёртар навистем ки ҳамин ма фаҳмидем ки ҳамин чиётон ки мисол гап хутонам шиштаки маълумаи саволотон ки мисол гап мехоҳем ки ма бифаҳмем ҳамин гапа ки ма чӣ мегӯм ман ҳамин хеле мегӯм ки бародар истина аст истина или ягон чи мисол гап пӯшонда намешавад ман ки нагӯм мумкин ки ягон кино тамошо кардагем кино худаш ҳамин 50 ба 50 ку ҳамаш ҳамин историҳо гирифтагӣ шидагиай любое кино ҳамин хела ёхи ҳамин историям будагӣ ҳамун чира одамо уже нестанд ҳавёра мегиранд историаша мефаҳманд мисол гап аявай кино мекунанд. Вор закон мисол гап гуфтӣ ки қатъи менто мешина ё намешина қатъи милитсия да агар солҳои пеша бигирем намешиштанд ягон милиса қатъи ва ё намешиштанд милиса қатъи тамоман гап намезаданд барои мисоли гап қатъи мисол гап занам намегирифтанд ин зан барои зан гирифтанашон ин хвостайда вай любое время мисол гап аслат бистиями одам мисол гап оилае клухи барои ҳамин буданаш мисол гап зан намегирифтанд зангириям мисол гап ва ёда мумкин набуд вақте крестит мекарданад тамом то як каси мисол гап ба ҳамун тамоми гирду бано худада мисол гап итоат мекунад маънеш ҳамин аст. Барои мисол гап зан гирифтан вай да ҳама вақт кие ки дар корш боша ҳама вақт ҳаста чӣ коре ки мекунӣ ҳама вақт туда пазилони светофорай не ким ки зан гирифтан қатъи милисо шиштан нависти ки метони гуфта ё намедони чӣ ба намегум охи ҳамин ҳаққай любой кас медона ира маънии нашиштаншон барои чие қатъи мисол гап милисо барои вақте ки милиса қатъи ва ё бачаораҳра мисол гап агар ки то нашини то ба ҳамин мисол гап нашини дар сизо нашини дар лагерҳо мисоли гап ҳамин лагерҳо ҳамин чиё нагзарӣ туда каранават кардан мумкин нест кадоме ки мега ки ман ношишта мисол гап каранават кардагиам фалони одама ин уже харидагиай и солҳои ҳамин нав баромадагиам ин невозможнай он раҳе ки намедонӣ ина ман мисоли гап худда мегирам як савол мебиёрам ки ин мисоли гап маллоҳо вақте ки малло мегим мисоли гап вақте ки қуръона хонда натона сразу боам саволои мара переделывать накунем муллора ба дуздо баровар кард гуфта ман мисоли гап худда мисоли гап алҳамдулилло гуфта гап мезанӣ худам гап мезанам мисоли дигоҳа мисоли гап вай мешавад дестид мекунава ҳамун мулло ки муллогира қуръона надона ҳадиса надона вай чӣ хел мисоли гап мега ки ман мулло мина ман чӣ хел мегӯм ки ман муллоам ман наметавонам гуфта ку барои ҳамун қа вай бояд обязательно бигзара ин раҳора ин раҳора ки нагзарӣ та намедонӣ чи мисоли гап сизо чия наметонӣ бигӯӣ ки арестантский жизнь мисоли гап чӣ хелай ёра гуфта наметонӣ ин обязалов ай бояд ту бигзари ҳамин раҳора ки мегзарӣ мисоли гап тра сенид мекунанд гуҷода шикастагӣ гуҷода шикастагӣ нести гуҷода рост гуфтагӣ гуҷо дурӯғ гуфтагӣ ҳамин мерава ҳамин ранги як дела ворин ба дасти
старшиҳо меғалтанд, айно метагӯяд мезанад чанд кас, баъд тракристит мекунанд, просто тракристит намекунанд. баъд саволи охирона мисол гап додем ки тоҷико ягон кас ҳастай ворза кун акира агар бошам худи чӣ хел фикр мекунӣ? Ма дар ҳамин мисол гап камера мегӯм ки ҳастай фалон тоҷик ворза кун. худи як одами баақл. Якумаш ки мисол гап ма ҳам хел гуфтаниям ки мумкин ки 99% гапо мисол гап хато набурояд. Дар тоҷико ворзакон нест. Ин набад. Ягон маҳал набад дар тоҷико. Ман сар мекунам аз солҳои пеш то солҳои 2018 ин 17 аз солҳои мисоли гап 80 ҳастай специална мисоли гап и дар дасти ҳама дар он видеои пештара ман гуфта будам. Дар дасти ҳар ка намеғалтад. Китоби ҳастай ҳамин номо навистагианда номои авторитето основной авторитето сар мешава ба ворзаконо баъд ҳамиё мерава. Мелки шпана мисоли гап навистагӣ нест дар он китоб. Ин китоб тоб мехӯрад дар СИЗО, тоб мехӯрад дар зона. ҳамон инсоное ки мисоли гап 100% давирнокай фақат дар дасти ҳаваё меғалтад. Кадоме ки ҳастай мисол гап материаши за зона мисоли гап ҳастай за барак ҳастай да барако ҳастанд дар ё мумкин аст. ҳам баракҳо дам ҳамаро нишон наметаҳанд. ҳам инсоне ки дар бораи вай мисол гап бисёр медонад ҳавайро нишон медиҳанд. Лично ман худам хондагиам дар бораи Тоҷикистон аки ёра дар интернет дар чӯ ягон онҷо да гуфтагӣ нестанд. Неким ки нами 100% ма шуморам хел ҷавоб мегӯм дар гапам дар беҷи любой каси мисол гап ам бачаҳо чи ҷавоб мегӯм ки дар хумон тамоми қасоло набуданд. ҳастай ба уровни мисол гап ҳавоё гап зада метавонанд. ана шерои нар озиам ҳастай алҳамдулилло неким ки отказ кардагианд. тура заставит кунанд ки ту бояд мисол гап каранаватат кунанд хеле гап нестай. баъд соли пеша мегирем мисоли гап як нозами омадем дар бораи чи соли пеш хел монда ду одам буд авторитет дар бывши СНГ и дар тамоми ҷоҳо бывши СНГ СССР мегем худмон СССР да мисол гап ана буд ай тоҷико ду одам. Якумаш бобои Бахтиёр Ниёзов буд. Ин соли пеша ина мисол гап ам вақт шуда дар ҳамон мисол вай уже ай каранават моира мисол гап дар дрон хондагием ай каранават отказ кардагиай вай дар ҳамон дрон мисол гап нобуд шидагиай ба касали мисоли тубикам короче он касалам хел ба ҳамин касал нобуд шидагиай. Шиштагиай 28 сол срок дошт. 28 сол срок дошт. Баъд диюмаш бобои Сангак Сафаров. Олианам кино мегӯм. Ҷанги дар бораи шуд дар бораи Тоҷикистон соли 92 биромад. Бисёр кас акн мисол гап чиш мезананд ки бобои Сангак бисёр одаморо кушти ташида. Хи гапҳо ҳастай охир агар ма гапам занам назанам ин гапҳо ҳастай дар интернет. Неким ки бар криминал гап занам чиста братва мисол гап барои лично мо инсонора он инсон дастойни одам гузаштагиай. Чӣ хеле ки мефаҳмед бифаҳмед дар чиша. Вай тавоштоби ҷанг буд дар Тоҷикистон хаякин ин як фитнае ҳастай ки спецслужбо ҳамин кора кардана он инсона использоват кардан. Баъд бобои Сангак ҳамин буд ки хай охи ҷангай накши агар мекушанад перейдёт сай мисол гап хай милиция кин дигар чиш нестай. Баъд вай ба номус ки буд мисол гап гирифт биромад ҳол защищат кард мисол гап. Бисёр видеое ки ҳастанд ма тамошо кардам оз дар интернетҳо нестай. ма дар Тоҷикистон тамошо кардаги будам соз намефаҳмидам. Ака мо ки гузаштем дидем биромад действительно ҳастай ба дар бораи ҳамин ду кас ма хондагиам. Бобои Сангак ака мисоли гап барои мора дастойни одам буд. ана шиштаншам мисоли гап намегем мисол гап намедонам бисёр одам мо барои чи шиштагиай. Ака гуфтем мисол гап ай 30 сол зиёд шиштагиай. Не 30 сол шиштагӣ нестай вай. 30 сол шиштагиам набуд. Срокш як аз дигар 28 сол ам шиштагӣ набуд. Торигиш ана 23 сол шиштагиай. 23 сол шиштагиай бобои Сангак.
якум солш действительно барое ки барои ҳамин достойни аку он маҳал солҳои пеш статьяи дуздӣ уважение статьяи уважение ба дохил уважат мекардан ин статьяра барои ҳамухай ба ҳамун статья даромадагӣ буд якум статьяш угон мошина угонат кардагиай 1 солш додагиам намедонам ёра мисолга медонем шумо намедонем ира ба соли пеш буд 1 сол шидагиай ба ин статья анакун шери марда ки бибинида шери тоҷика дуюм статьяш барои мисоли гап пешехода не специально мисол гап случайно задагиай барои пешехода мисол гап задагиай барои вай 5 сол шидагиай вай основной 3 та ходка дошт охирон ходкаш мисоли гап ина ягон кас намега фақат амак соли 92 дидем мисол гап амун ҷанг шадидан дига тамом бисёр кас мисол гап ҳар гапо мезананда мисол ҳаста хайвай ҷанг будакан сеюм статьяш барои мисоли гап обрат кардан буд дар ҳақиқат вай авторитет гузаштагиай вайра вақти пеш ҳама медонистам ман номи ҳамин 2 одама дидагиам дига одам ҳозиам ҳастан бачаҳои бисёр ҳастанд алҳамдулиллоҳ ҳамаш 100% ҳастанд ба ваё баровар дар уровни ваё нест ягон кас сеюм статьяш як чечена киштагиай он чечен авторитет буд он чечена киштагиай вай барои вай 17 сол додагишанд обшиш 23 сол шиштагиай бобои сангак истинаш ин ҳамия ё мисолга ҳама гап намезана ира мисолга ба авторитет гузаштагӣ буд дастойни мужик гузаштагиай вай ба уровни мисолга ба ҳамин чира гузаштага он инсон отказ кардагиам ва ё ай барои нем карана мисолга крестит карданшон ин пушти мисолга ба авторитетои мо шерои мо ихел гузаштагиай мисолга ҳозиам бачаҳо ҳастанд ки бачаҳои ёш чанд кас отказ кардагиай мисолга бакн невозможно ира фаҳмондану гуфтан дар чи прамое ки барои чи отказ кардан ин отказкунӣ барои чӣ маъно дорад мисоли гап ки дар ҳамаи кор рафт дар охир он отказ кард хай мо алҳамдулилло мусулмонем ки баъд дар он охире вақте крестит мекунанд як гапои гап мезананд ки ту бояд ҳамон гапҳоро гап занӣ бояд ту такрор кунӣ чӣ хеле ки ина мисол гап армия мери мисол гап ба клятва метии ку ё ки коркунои мераванд клятва метиҳанд иам ҳамин хела аки камтарак жесткитара ту бояд ҳамин гапҳоро гап занида ту иминан баъд ҳамон маҳал ту карол мешавӣ он маҳал баъд ту мисол гап ба диват мекунӣ ё отказ кардагиам ин бобои сангак мисоли гап вай барои моро авторитет буд авторитет мондагиай вай авторитет гузаштагиай вай ягон мисоли гап чӣ гузаштагӣ нест дар уровне вай ягон кас гап задам наметавон агар худ ақоратам мекунад бисёр кас мисол гап даки ҷангу гузаштагиам вай ҳамон ҷанг шадидагӣ ухи мардак ҷанг накушӣ мекушанд ухи хай мардак кор гузашта байнаки чизе гузашт дига вайра дига вай накунед ман мисол гап гуфтанем ки мисол гап савол додӣ шумо ҷавоб додам ҳамин 2 одам будамо тамом одами ҳамин охирон ана бобои сангак буд дар уровнаи вай мисоли гап набуд ман номи ягон каса надидам бачаҳои ҳастанд бачаҳои ёш буданд мисол гап дар шаҳри Москва дар шаҳри Питер ҳозиам алҳамдулилло ба фикрам ҳастаи бисёртаро аки дига мо связ надорем хеле гапам намезанем дига мо ба кори худмон фақат ҳамин ки савол додем ман саволои шуморо ҷавоб додам дар лобои саволи шумо ман ҷавоб медам агар ки именно дар бораи ҳамин чӣ бошам дар саволи шумо ман ҷавоб медам так што бародаро ягон гапи хато задам бахшиш худованд ҳаматан нигаҳдор бошад дар видеои дига пеш меомадагӣ иншоалло мекунам як видеои дуросттар шумо барои чӣ ки камтарак баъд як бародарам нақл кард камтарак дар бораи ҳамин чӣ нақл кун дар бораи ҳамон дурон дар бораи чӣ хел ғам метан бародар бахшиш ман намедонам дар бораи ғамтӣ чӣ хел нақл кунам ягон мазохист набошӣ ки мисол ма травай кунам ки хеле ғам метан гуфта ғама уҷа лагера уҷа сизовай уҷа конечно уҷа азобай охи азобои вай ама чӣ хел дата нақл кунам азобои вай мисол гап дуо кунем ки мисол гап ягон кас ба уҷа нағалтем дуо кунем дар ҳаққи бародару ништагӣ кадоме ки шиштагиай а 1 сол зиёд а 1 моҳ зиёд шиштагиай ҳамаш бародарони мананд мисол гап ман ҳурматшон мекунам
агар ки ба фикри ман ки видеоро манам бисёртар мисолга мерава медура тамошо мекунанд бачаҳо ҳастаи мисоли ози 31 асри 21 барои ҳамаи бародарони зиндонӣ дуо кунем, дар ҳақшон дуо кунем. ҳар як инсон хатогӣ дорад, ҳар як инсон хатогӣ дорад. дар ҷое ки ҳастанд коркунои органе ки худшонам хатогӣ мекунанд. барои ҳамоқа дар уҷа страховка нест дар барои ягон инсон. хеле камбудӣ ҳаст зиндагида, ҳамаи чӣ мешавад, хатогӣ ҳаст. барои ҳамоқа фақат аз шумо дуо кардан, дар ҳаққи бародарон дуо кунем. худованд ҳамата нигаҳдор бошад, дар амони Аллоҳ бошем. видеои пешомадагида иншоалло дарозтар мекунам. хеле ки хоҳиш кардем ки як камтар нақл кунам дар бораи мисоли бамон дар он ягон приключини чида. мумкин ки ман фаҳмиданем ки агар шумо ҳам блогери кадесем, ҳам кино снимат кадесем, мумкин ки ханад мисоли бамида ягон кино боши ва кини дар ниятат боша. иншоалло видеои пеш меомадагида конкретда мекунем. худованд ҳамата нигаҳдор бошад, дар амони Аллоҳ бошем.